чӣ гуне ки ба мо шумо маълум аст, дар марзубуми ҷумҳурии Тоҷикистон як ҳодисаи нохуше рух дода истодааст ки вазифаи аввалин дараҷаи мо шаҳрвандон ҳимоя намудани марзубум. То он лаҳзае ки ҷон дар тан дорем, мо бояд ҳамеша ватани худро, яъне ки ҳамчун муҳофиз бошем. мо ҳамеша марзубуми худро як дақиқа, яъне ки бепосбон намонем. мо ба ҳамин сарбозони ватан ки дар сарҳад ҳастанд ё ин ки дар тамоми қушунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунанд, мо онҳоро чунин гуфтанӣ ҳастам ки мо шаҳрвандон ҳамеша бо онҳо ҳастем, мо онҳоро ҳимоят мекунем, мо ҳамеша дар тани онҳо, яъне ки бар зидди душман мубориза мебарем ва умуман мо бо тамоми хизматчиёни ҳарбӣ ҳастем. ҳеҷ гоҳ намегузорем ки хизматчии ҳарбии мо танҳо бошанд. мо шаҳрвандон бо шумо ҳастем, хизматчиёни ҳарбӣ, мо аз шумо миннатдор ҳастем. далеру шуҷои ватан, имрӯз шумо худро танҳо ҳис накунед. мо дар қатори ҳар яки шумо дар сафи ватандориву ватанпарварӣ рост истода, тан ба тан, ҷон ба ҷон лозим шавад ҷони худро дар роҳи ободонии ин меҳани аҷдодӣ сарф мекунем. офарин ба ҳар яки шумо сарбозони далеру шуҷои ватан ки тавонистед марзи кишвари азизи моро аз ҳама бадиҳо эмин нигоҳ доштед. Тоҷикистон сари ҳар санги ту бар ман ватан аст, сари ҳар бутаву кори ту бароям чаман аст. аз ҳамин мисраҳо маълум мешавад ки ҳар як ваҷаби хоки Тоҷикистон, ҳар як санги Тоҷикистон, ҳар як кори Тоҷикистон барои мо азиз аст. бинобар ин мо бояд шаҳрвандони Тоҷикистон аз як гиребон сар бароварда пеш аз ҳама барои дифои ватан, барои ҳурмати ватан, барои хости ватан ҷони худро дариғ надодем. бинобар ин ман ҳаминро гуфтаниям ки ба он шахсиятҳое ки имрӯз дар сарҳад, ба он фардиятҳое ки имрӯз бо қувваи худ ватанро муҳофизат мекунанд, миннатдории худамро баён мекунам ва ба тамоми шаҳрвандони Тоҷикистон низ муроҷиат карда мегӯям ки мо бояд якдилу яктану якҷон бошем, бояд аз як гиребон сар бурем, то ки ҳамин Тоҷикистон ободи худро ҳама тарафа ҳимоя ва муҳофизат кунем. мо аз хабардор ҳастем аз ки дар сарҳади Тоҷикистон ва қирғизистон ки ҳамчун як нофаҳмоии ширавия ки байни Тоҷикистону Қирғизистон, баъд сарбозои мо дар сарҳад рафта ҳимоя карда Тоҷикистони азизи худро, мо ҳам тайёр ҳастем ки барои ин ватан, ин Тоҷикистон як хоки диёри ин ватан ҷони худро дариғ надошта фидои ин ватан ки ахсан ба он сарбозое ки худро фидои ин ватану ин марзу бум мекунанд, чуноне ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат гуфтааст ки мо бо ҷавонони ин диёр фахру ифтихор дорем. мо ҳам ҳаракат мекунем ва бовар мекунем ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллиро бовар мекунем барои ин ватан ва диёри худ ҷони худро дариғ надошта фидои ин ватан. масъалаи чанд рӯзе ки дар марзи байни Қирғизистону ҷумҳурии Тоҷикистон масъалаи марзу бум рафта истодааст. мо ки ҷавонон ояндасози ин миллат мебошем, мо ҳамавақт омодаем ки барои ҳифзу буми ин миллат ҷони худро нисор намоем ва ҳасан офаринҳо мегӯям ба он шахсоне ки аз адои вазифаи хеш ба сарбаландӣ баромаданд. офарин. Под словом «Родина» мы подразумеваем многое. Это забота, защита, любовь. Все граждане Таджикистана, несмотря на расу и нацию, должны жить в мире и в гармонии. Я, как мы, молодежь Таджикистана, будущее государство, мы должны оберегать и заботиться о своей родине, несмотря ни на какие преграды. Я хочу обратиться к всем служащим границы, пограничникам, что они не одни, мы с ними.
я хочу сказать, что мы будем бороться, мы вступимся за них, мы заступимся за свое родину. हमें वतन हम वक्त ओबोद मोन दीमो मोन मोर हमें वतन आय माय माय का हाकिमो तो खालोनी मोन हम तो हमें अमर मो बुझाएंगे निगो का दे मो बिजात का दे आना बो की मोन जो बो आय थानी मो शिकनान आय थानी मो निगो बिन कनान वतन दूर दोरान वतन एहतिराम कनान इज्जत फादर मोदर अब्दुलान आय आखा खोहार अब्दुलान आय खालोन थारोर अब्दुलान اگر دیگه هر جا باشم که این طرف خواهی دنیا نکنم برای کار تنی تا هر وقت سلامتی بر جامعه